Паячинӣ даем. Ина калмар я овоз. Эй, молодец. Ҳама каса дӯстони азиз хуш омадед. Ҳама паяра чинда ина мо мондем. Я бародари қадрдони мо акай Ҷалил мегӯянд ки паяра чапа мекунам овардем. Ҳамаро бовар ки ҷое ки мадам менависанд калмарс съёмка бира, ина калмарс мешава, ина пушт москвача мешава, ин иҷа қишлоқи Болшевик ай дани ои тоир мерай ку каси дидагӣ боша. Ин иҷа ина бародаро пая пая чиндесай. Ҳама каса лайк монед, хай худтон медонед ки кира отметка кунед ки паячинди сар шидай. Ҳама буд кард, мо нав сар кардем. Барори кор о Тамаддун ТЖ монда нашавӣ ака бошӣ. О ҳазор раҳмат Тамаддун ТЖ. Ташаккури зиёд. Ин қишлоқи Болшевик 40-солагӣ дар ноҳияи Фархор. Ҳей ну пара кӯҳ унуҷа матросай. Матрос, Болшевик, Москвача, Калимарс. Ина говои Калмарс гӯяд дар дуруни замини мо. Баъд дӯстони азиз бисёриҳо менависанд ки эй ту Раҳим дига кор надорӣ, бира ягон кори қишлоқ кина. Мо ҳам кори қишлоқ мекунем алҳамдулиллоҳ. Ина дар помон пупшӣ ҳама меҳнат мекунем, ҳама мо мардуми қишлоқем, ай қишлоқ таваллуд шидагем, инкишоф ёфтагем ва кори қишлоқ мекунем. Моро падар модармон деҳқонай, мо мардуми камбағал ба воя расидагем. Иншааллоҳ ҳеҷ вақт ҳурмати иззат, дастгирӣ ва то ки дигарро бинанд, ҳаловат баранд. Ку пеши калм бурам чанд арза бастай? Эне язнай май барори кор. И пок яй худи хитой овардагиемош. Ина калмир Бэтмен. Барои калмир як қарсак я лайкои зебо шава. Бандоша нигоҳ ку, ай ҳама қафо чиндо месай. О, бача ин дарзоро ҳамаша ба дар кадомш ки инҷа нигоҳ кун, дарзаи калонай ма бастагӣ. Ишқи рост мегӯм бародаро, зинда бошин ҳама каса. Қина, кори қишлоқ қина ё не? Не, не, бародаро бисёр хиёл мекунад ки мо фақат истироҳат мекунем, бача мо ҳам кор мекунем, ами мо ина даллоӣ омада ина кор. Ина бутичои Раҳим продакшн бинед. Ҳама чӣ ҷои хича дора бародарои азиз. Як рӯз истироҳат мекунем, як рӯз меоем инҷа азоб мекашӣ. Ҳамин азоб кашидем. Ака Ҷалил чӣ гуфтанӣ? Ина мардими Болшевик касе Болшевик боша, ина акаи Ҷалила бинед. Ёрдам омеса яка яка. Ку ба хотири акаи Ҷалил чанд та лайк мешава? Ина ай 15 ҳисоб мекунем. Ям қишлоқ дар шери наре ки ҳама вақт ёрдам мета дастгир мекунад. Ба хотири акаи Ҷалил ду кас отписаться кард. Э 21 таши диди акаи Ҷалил? Ҳамин розӣ бошен, ҳамира дар саначоҳо қати сайёра мегирем ша. Мегирем ша 27 таши. Ҳазор раҳмат калон дӯстон, зинда бошен, сарбаланд бошен. Ҳей ина Эҳсон продакшн нигоҳ даҳанаш гиз пая чиндесай. Язна чӣ хели? Паячинӣ чӣ хелай? И язна ман медонем кияй. Ҳо кинои Канон даст ай ку Левент чорчишма. Левент. Ина худи Туркия овардем. На тоҷикиро ёд гирифта сол гап зад. Эй не намак кайуна намак кумеса. 100 каси ҳазор раҳмат калон, на язнай калон дар боло пая чиндеса. Ура айҷа наметаволи баъд ай пеш сиёнкаш мекунем. Ина касоне ай Фархор буден, мардуми Фархор бӯи ватана бинед. Ина бисёр агар калимаро ҷора надорӣ мардуми Фархор ҳама анем ки Қаратов мешиноса, ки гов мол мебаранд, ҳама оддӣ ки Қаратов анамҷара мегӯянд. Ана диди ин ҷияни май нигоҳ пай маҳ бигин иҷа бан. Ина маҳ биқа. Ин ҷияни май кӯдака ай мада хушрӯ кор мекунад. Ба хотири кӯдак я лайк шапак. Агар ягон та ина гов по фурӯшӣ дошта бошӣ, тадаб навис говхарав аст. Акай Раҳмоқул ҳазор раҳмат калон хизмат кеса аки яккоан. Хариду фурӯш во чӣ во? Салом созен хубен ҳаматон. Соз раҳмат дӯстони азиз, инем ҳама каса. Мегӯянд ки аввал хизмати падару модара ки баъд ай халқа. Ина мо омадем, агар мо наем я ата дорем, Веш нақурата сар мекунад, чӣ ба наомадӣ? Ма да фарқ надорам, мега ту ки продакшни, вақта продакшни. Салом алейкум. Дружба қариб туда ака. О, дружба қариб айнем таътаи кӯҳ мерай кон, амсу дружба мешава. Ҳа, намунҷа дружба мешава. Замин я духтарак найса ки замин ҳечи надора. И замин адин айна лои почама би. Чӣ хеле ҳечи надора, ҳамаша дина чиндем. Ана Исмоилҷон Латипов найса ки пая чиди? Ина кӯдакчара нигоҳ кунем паябандиша. Бо мегӯяд ки мардуми Фархор кор намекунад. Э бача, ҳар як кӯдак га ҳал мекунад. Уна камаза нигоҳ кун, мо да об овардесай. Истодагӣ. Часпидагӣ ина нав ҳуй мешава хариду фурӯш. 120 кас даромад. Иншоллоҳ я дастгирӣ дига кунен. Мо паяра қариб овардагем. Дастгирии зебои шумо. Ҳо, Ленин анами баъд инем Калимаркс Ленин мешава. Ленин ай мо як 4-5 километр дур ус мемона Ленин. 4-5 километр пас инами раҳе ки ина мошино камазо рафтесан, анами раҳи Ленин мерава. Раҳи дуюми Фархор ки ба таҳ мерава. Раҳ Фархор ду раҳ дорад дӯстон азиз. Як раҳ ба совхози тор меган, як таи дига таҳ қати, анами таҳаш муҳима. Ами постаку самончиро мегзари, қишлоқи мо мешава. Найсай паяра пеши шонте ина инеми чувой ки ҳар як дона инемира хариду фурӯш найсай акаку паяра ай пеши шонте ина. Ира пахта меган, айни дуруни ни пахташа мечинди. Бикр бикр. Баъд қоқш мекунӣ бо трактор қати карчофкаш мезанӣ. Ана баъд паяша мечинӣ. Битм таисиду. Ма банд. Амра банд хша, хша банд. Оно пиштакита бигир, нимаш мондай. Нимаш мондай ура бигӣ. Метова инҷа дидӣ намебиниш. Ҳазор омад калон мин бохтар брин паячини. Хунукӣ не дӯстони азиз, хунукӣ буд, ҳози ба худо қасам ҳамта гарми ҳаста афтова би, як ҳафта дар Фархор афтова надодем, ҳози сари кал месӯза ина. Ҳамта афтови ҷонон ай ҷонон. Ягон майда хунук нест дига, просто акози дами сарай камтар как хунук ай дига. Ҳама гармай уррай паяда. Ҳози аколи аёз кардаги зимину қалои сози камтар пас бовар ки то зону та лой мешава. Ина ки хай чикор кунем, ҳама паяра чиндай. Мутаассифона мо камтар ба проблемаҳои шахсӣ занг додем, натонистем. Ака қишлоқтонда зиндагӣ мекунем, ака қишлоқда зиндагӣ. О, ма ака мардуми қишлоқ, ма дар ноҳияи Фархор деҳаи 40-солагии ҷамоати Зафар зиндагӣ мекунам. Падару модар ҳама аҳлу оила ҳамҷода зиндагӣ мекунем, лек вешна дар шаҳрам уҷодам хона ҳаста, шукронаи Аллоҳу, корпор дар уҷа иҷа хабаргирӣ. Як ҳафтада як бор, ду ҳафтада як бор мемерем. Мо мардуми қишлоқем, чӣ хел дар шаҳр бурему дигар тарки ватан кунем, бигем ҳам қишлоқ ҳам ҷое ки зодгоҳе ки таваллуд шудагӣ ҳеҷ вақт рост намеяд. Э бачаҳо бесе инҷа мухлис шо ҳар як мухлис ки ҳамҷо паяра чиндеса. Дидӣ ҳама хаб карда додари худам ба хидмат душман ай. Чӣ мега паяра дӯсто? Инҷа даи дӯсто кор кеса, инҷа қати дӯсто чақчақ, битумад бай. Бан. Зинда ва сарбаланд бошед дӯстони азиз, ҳамата дӯст медорам. И ба ҳамон нафарое ки мега ба мо дахл дорад ки мегуфтанд Раҳим ту кор надорӣ, мешинӣ фақат эфир карда, бира ягон кори дига ки. Ина дӯстони азиз, ман шумо да ишон гуфтам, ин меям кори мо ай. Ҳеҷ вақт мо мардуми қишлоқем ай кор наметарсем, ҳама вақт кор кардагем, кор мекунем. И ягон ҷои тарс, ягон ҷои ваҳмаш нест, ай кор намурда намебарад, дар ҳама ҷой тоҷик ба ҳамин бардам ба бақувватӣ миллати тоҷик буданаш ба дасти мардакиеш ки ҳар дар дуруни замин кор кардаги аз окиҷа. Ина кӯдака нигоҳ ки, ҳозир ина кӯдаки шаҳр ченанаме ҳозир дар хова. Дар шаҳр ман хонаи заминӣ не, ҳамун сексия, шукронаи Аллоҳ, хонаи акамай. Худованд чунин нафароне ки ака доранд, ба акаҳои баинсоф соҳибшон шаванд. Ман ҳами ба номи Худо як ака дорам, як додар, ҳамон акаем ки дар Москвай, бениҳоят ман дар хизмати сахт кардагиай, хонаи нам мардакай. Ман зиндагӣ кесам, анами қадар пешравиҳои ман ҳамаш ба қуввати анамо акае ки мара дар рӯзои пастӣ хела пули калон қати дастгирӣ кардагиай. Ман ҳеҷ вақт хизматҳои бародари азизам акаи Раҳмонҷон ёдам намебарорам ва дар куҷое бошум набошум, аввал беҳтарин чиза барои падару модар, дуюм ба акам, баъд дуюм ба наздиконам мекунам ҳама вақт. Саидалӣ Сайвализода нависта ки якум бор ман бибинам. Хай, дӯстони азиз, шояд дар ҷои зиндагӣ кардагӣ бошед, шаҳр боша ё ягон синое ки боша, масалан дар синои Кангард, синои ҷое ки кӯҳҳое, дар оҷо пая намешавад, дар ҷое ки замини обия пая мешавад. Мардуми Фархор асосан кори якум дараҷашон дар зироаткорӣ, на боғ доранд, на ток доранд, на ҳечи. Аввал пахтай, ҷои ҳама дар чизи хуб мешудагӣ дар Фархор пахтай, баъд картишка ҳамин хеле мекунанд, ки дар ҳар як хонае ки саҳмияи хиша дорад, пахта мекунанд. Зиёраткорӣ якум пахта дар Фархор аввалин дараҷае, барое ки заминҳои обиш бисёр. Канали шумо ҳами хариду фурӯш теҷа чӣ нест? Иш кӣ буд бу? Тошмат. Ин иҷа қишлоқи ҳамсоя мешавад, дӯстони азиз. Иҷа ба Худо вақти замон кӯдак будам, молчаронӣ меомадам, говчаронӣ. Иҷа дар аспҳои бегонаро ҳуй медоданд. Ҳозир аспҳои имрӯз наомадиянд, чӣ хеле, агар ҳар рӯз дар ҳамҷа буданд, аспҳоро ҳуй медоданд, ҳар рӯз аспсуворӣ. Исо, иҷа биё, қати подписчико гап за. Бидав иҷа, бидав, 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 ки бачаҳакора зиқ мекунӣ. Чанд сола шидӣ? Ҳар рӯз дар хонатон кор мекунам хеле? Ягон бор ягон боғ, парк, тамошо рафтагӣ, ягон ҷо бурдагӣ на? Куҷо? Фақат дига қишлоқ намехези? Саҳриё чӣ мехӯрӣ? Баъдами саҳар коркунӣ мерай? Азобай қишлоқ? Хар пар дорӣ? Бо шумо ай куҷоен? Бо оҷа ай куҷо ҳезум пезум меёрӣ? Болои кӯ худат харқатӣ мерай? Қинесай ту да ҳезум занӣ? Уже омӯхта шидагӣ? Хаймон атат бирава бизан охи. Атат дам бигира? Пирам шида боша, мон бирава кор куна. Охи, ту кӯдаки, азоб намекашӣ ба як кӯдакӣ? Ин фикрҳо чӣ хел дар сарат ҳай? Диди, дӯстони азиз, кӯдака нигоҳ кун, фикри падарша мекунад. Атак кӯдаи бисёри кӯдаки мардуми шаҳрро биқапӯш, уже гиря мекунад. Ба Худо, нигоҳ кун, ҳар як сапалай кор мекунад. Карат карата медонӣ? То хона чанда медонӣ? То хонаи наҳра шаш кара шаш, ду кара шаш, ду кара шаш ҳашт, ду кара шаш ҳашт, се кара панҷ, се кара панҷ 15, се кара шаш, се кара шаш 18, се кара ҳафт, 21, чор кара ҳафт, чор кара ҳафтам 21. Диди, дӯстони азиз, карат карата ай забон медонӣ ягон шеър? Ман алифборо медонӣ? Чиро медонӣ? Ку, барои модар як суруд бихон. Ана, дӯстон, барои модар лайка бишхен. Рафтем. Бо ҳамон дасте ки шабҳои дароз чашми шаъло кардаву аз хоби ноз аллагӯён тифлро хобондаӣ, то саҳар гаҳворааш ҷунбондаӣ, бо ҳамон дасте ки шираш додаӣ, сӯяш оғӯш калон бикушодаӣ, бо ҳамон дасте ки шод борҳо пок кардӣ ашки чашмони маро. Очата дӯст медорӣ? Бале. Чанд оча дорӣ? Якта. Мефорад атат ягон зани дига бигира? Чӣ ба? Барое ки ҳамиш баста. Бо ягон суруди дига барои падар медонӣ? Падар? Ҳо. Не. Ғариб мефорад Москва кор кунӣ, бира? Намефорад, мерам. Чӣ ба охи намефорад мерай? Барои ки чи хонаро соз кардан дар курай бо барои рӯзгор овардан. Барои хонаро соз кардан дар кор, барои таъмини оила? Чӣ ба атата роӣ намекунӣ Москва бирава, бояд ту мактаба буд кунӣ, бихонӣ охи? Барои ки пир шудааст. Охи ёша чӣ хеле пир шидай? Ёш нест оли. Ту Москва фақат барои фикри намия ки бояд бирай кор кунӣ, биёй хонаотона соз кунӣ. Баъд як бор фикр намекунӣ ки бояд ту бихонӣ? Фикр мекунам. Зиндагӣ маҷбурут мекуна? Ина дидем дӯстони азиз, чанд солаӣ? 11. Ина гудаки 11 сола ай ҳози фикри хароҷ шуда Москва, барои ки рост мега сатҳи шароити зиндагиш бениҳоят қинай. Хай чӣ кор кунам? Мега ки бояд бирам кор кунам, меҳнат кунам, падару модара хондан накунам. Муҳаммад чона баъд додарта Москва роӣ мекунӣ бия? Ӯ кора намедонад чия. Намедона? Фақат мехӯра мегарда? Ягон шеъри дига медонӣ? Карат-карата медонӣ, Покиза? 6 кара 7. 6 кара 7, 42. 2 кара 7. 2 кара 7. 16. 2 кара 7, 16. Мактаб қарато одам тари бехӯре ра? Ай кадом фан зурӣ? Кадом фана бисёр дӯст медорӣ? Ботаника. Ботаника? Ай ҳайвонора ё ини наботот ҳами чизора? Пая чист? Пая? Хеле паяро хеле намега. Қоида надорад пая? Дораю, ина решаш хеле ай. Решаи пая чӣ хеле ай? Тир реша. Чил реша? Тир. Тир реша? Анаме атат кума инҷо атат ку? Уна диди атат кор кардесай ку? Худаш кор мекунам, чикор кунам? Агар не ту мегӯӣ бира дам бигӣ, а? Дӯстони азиз, барои ҳамин шербача ҷияни ма Юсуф ки дар ай бачаҳако якум ҷияни ма шидаги, ҳама касая лайк монен. Ба худо қасам гудакай дидӣ чӣ хел фикр, чӣ хел андеша дорай. Молодец ҷиянҷон. Анаира озима ҷӯрда заблокировать кунам. Ана дӯстони азиз, ҳазор раҳмат Юсуфҷон. Бефаразиди мераем мечини паята бо. Э, мебанди. Ту бастеси кадом рост омадӣ? Ё атат бастесай роста? Ина дӯстони азиз, ба худо қасам кор накӣ бугу мега. 115 та лайк барои шербачаи ма ҷияни мада 115 та лайк монда. Ягон суруди модари дига медонӣ? Модар? Ҳо. Барои ягон шеъри дига медонӣ? Шеър, ҳамин хел шеър? Ҳо. Ай Рӯдакия, ай ягон кас дига медонӣ? Ягон шеъри дига аз ёд? Барои кор? Не, барои любой шеър медонӣ? Ошиқия, ягон гулбазмай. Ҳа? Шеъри ӯзбекӣ медонӣ? Як гулбазм. Ана нигоҳ, шербачаи ошиқ дар кӯ пишта. Ту ягон арӯс дорӣ? Чӣ ба? Арӯса мебарӣ мефурӯшӣ? Ку ягон гулбазм бугӯ? Иҷа куҷо? Иҷа Балшавек, колхози чилсолагӣ Балшавек дар ноҳияи Фархори Бостонӣ. Калмурғ, я овоз буброр. Мухлисо хоҳиш кесан. И калмурғ пайр айда рида дига сарам ку дар хона файро накард. Ҳар саҳар мехез о о о. И сар покиза соф кард. Медонӣ ягон шеър? Азизам дилу ҷонам кист модар, фуруғи дидагонам кист модар. Бугӯ. Барои ватан медонам. Барои ватани азизмон бугӯ. Ватан, ватан сиришти ман, бақову сарнавишти ман, биҳишти ман, биҳишти ман, замину зар дуҳишти ман, дуҳишти ман. Молодец. Мо медонем ягон таи дигар? Ягон байт медонӣ, ягон ҳофиз? Байт? Ҳо. Ком ҳофиза дӯст медорӣ? Ҳамаша комиш. Ҳа? Ҳамаша. Калмирға дӯст медорӣ? Чибана. Ягон шеър аён калмирға медонӣ? Молодец. Ана дидӣ ҳама ту да лайк мондесай, молодец. Ина дӯстони азиз, ку я лайк моне, я байтон бихонам шеър бача. Ҳа, 1 2 3 рафтем лайк абҷихен дӯстони азиз. Ана ин мехона, чанд кас дастгирӣ мекунад. Эй ана лайк шапакат кан Юсуфҷон. Ягон байт бихон. Медонӣ? Байт? Медонам иқайқа. Майли, аммо иқайқа бихон, ту да мешава. Рафтем. Рафтем. Амон аз тири миҷгон, аз нигоҳ. Рафтем. Ягон суруди, ягон байти дига. Ро ба чарх оварди д-д-д-д. Эй кӯлобӣ буду маро ба Балх оварди д-д-д-д. Ана лайк амони. Кӯлобӣ буду маро ба Балх оварди д-д-д-д. Ами қача медонам. Молодец. Ана дидед дӯстони азиз, музика дар инҷа дар кор нест, барои ки дар Фархор